Ассалому алейкум бародаро, салом ба ҳамаи подписчикои канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародаро, соз ҳастен, хуб ҳастен? Умедвор ҳастам ки ҳама каса соз ҳастен, хуб ҳастен ва дуо мекунем ки ҳамеша сарбаланд, хонаобод, сиҳат, саломат бошен. Ва бародарони азиз, ин навор аз мошинбозори Душанбе омода шудагӣ аст. Ва рости гап рӯзи якшанбеда мошинам бисёр даромадагӣ буд ва мо мошинои гуфтагии шуморо ба навор гирифтаем ва ҳама рӯза барои шуморо пешкаш мегардонем. Раҳмат ки бо мо ҳастен ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем ва хоҳиш мекунам дар видео як таи лайка бигзорен, фикротона дар комментария бинависонен ва он нафарое ки бори аввал дар канали Автолайф даромадагӣ ҳастанд, дар канал обуна шавен ва ба шумо тамошои хуб бо фароғатро таманно дорем. Саломат ва зинда бошен. Toyota Camry бародаро, Camry 6 2018 сол, объеми 2.5 қати 4 та балон, состояние хубаш, ҳуҷҷат тайинировкаш ҳам ҳаст 1 сола. Рӯз як салонша мегирам, тамошо кунед. Даро электропакет, обогрев сидений, мультирол, автомат, старт-стоп, 64000 пробег дора. Лукам дора, кондиционер, ҳама ин автош кор мекунад. Кӯжни салон ай, тамоми навортош ҳаст. Фақат мегири айш мекунад. На касои буд. Ол нарафтам ба ҷоша нарасидам. Ахша чанд гуфти ака? Мешидагиш 280,000. номро там мегӯй ака? Номро акара мемону, занг зане. Номрош 988 95 14 15. Toyota Fielder бародаро, хубинакта 2006 сол, объеми 1.8 қати, бензини холия, вагони 4 та балон дам, ҳамаи ҷош фулай. Оз як салонша мегирам. Дар шави кака. Даро электропакетан, автомат, старт-стоп, лукам дора. ҳуҷҷат тайинировкаш дучидаги балону нав. чанд гуфти нақша ака? нақша 80,000 мегап. бо муомилаам дора. номро акара меонам, занг зане. номрош 554 05 23 23. Холо ҳамаш нава. Mercedes C4 bardarı xub inakta
98 بدن اکا 2000 سال ابیوم یک قشقتی 4 تا بالونا ساسانی خوب شد تماشا کنین کسایی که معقول میشوه زنگ زنی قطعون ممده خواه میکنه بنزینی خولی هست بنزینی خولی اونجا تنافکاش هم هست هست رو جا سامانش هم میگیرم اوز بس $220,000 пробег дора автомат трансонер печка маш кор мекунад сасани хуби хуб шад агар хутамам дар камера мебинемш чорта балона нава тараг ам кнаскай капоташ тари чишия яне ки уж бахайра ма чанд тена кайра нақша 79000 руш мега бо муомилаам дора номер якара меонум занг занед номер тамек 4 та 5 77371 خب من نمره اکرم میمونم کسایی در کسی چکا مخون میشوه زنگانی حتی مبله خوبا هم میکنم ساستانی خوب شد Opel Hatchback 97 سال ابیوم 1.6 قطعی گاز بنزینی ساسانی سوز شد تماشا کنید و جا سلام شما میگیرم چه خدا همش نمان коробкаш механика 409,000 пробег дора монитор аст самбуферо ҳам аст итали беҳуҷҷат ҳая ҳуҷҷат надорад як моҳи дига ҳуҷҷат дорад баъд чандаш футирам 40,000 бо муомилат дорад ҳам номро та мегӯй 911 09 6300 6300 занг зани қайтон муомилаи хуб мекунад сасияни хуби хубаш ҳолаташ бад нест Mercedes Zaychik баҳордаро 98 сол автолайф о ютуб дамезай там 98 сол объёми 1.8 қати сасаги топша газа бензина ё ҳуҷҷат надора не ҳуҷҷат надора ҷа салон шама мегирам тамошо кунед механик 323,000 пробег дора лукам ҳаст
با چندش بسیده؟ 30 تا. 30 تا با موبیلا داره؟ نمبر تامه بود؟ نمرو چند بود؟ 3 تا 9 20 70 59 59 زنگ زنه قایدون موبیلا مکنه خیلی بختونا میبینی ساسیانیشه بالغوش لیسی فولی فول شد